Ассалому алейкум бародаро. Ҳамиша хол набудак. Саҳари рӯз қатъи хабари хиша шунавидам. Алҳамдулилло мегӯм. Духтарчам уже чашмоша намекушод. Тамоман дилмон шишида буд. Алҳамдулилло чашмоша кушодай. Оилама иҷоза додан дуромад. Алҳамдулилло мегӯм. Худоро ҳазорон бор шукр. бовар кунем ҳам хирсан ҳам зиқчхел бугем. Аки чашмоша кушод камтари шор шида неки оли личениш бигем. Табобатиш идома дора иншаалло. Хайма Аллоҳи пок умедворам ки мара ноумед намекуна. Баъд ами видеомда бугум бародаро ки ма пеша видеокунида фикр будам ки оли мара меган эта ранги дига блогерову дига машҳур ҳастан қад ранги амвову рихта сраза видео кади. ами чиза фикр каме ки алҳамдулилло шукр мегӯм ки мардум мара хуб қабул кард, мара фаҳмидан. Чандтаҳош комента нависандан е бародар охи во қарздор 2 миллион 3 миллион қарздор будан во сума чико кан Аллоҳ медона. Мардума кӯмак кӯсида ту барои ҷони фарзандат гуфта ягон ҷои чӣ нестай. Ҳама ами тавсияра дод. Ма бо хеле қувваига гирифтам. Аллоҳ шоҳида. Ма шукр мегӯм чунин миллати ғамхор дорум мара дарк мекардан. Аллоҳро шукр мегӯм. Аллоҳро шукр мегӯм. Духтарам аллаке ба худ омагия чашмоша кушод алҳамдулилло. ма баъд иҷа бугум ки бародарм ёдбортиҷӣ Аллоҳ баракатш бита. Апай гавҳарбону Аллоҳ баракатш бита. Видеои моро дастгирӣ кард. Ишаб ака ёдгорчи хеле баъзе дидем. Эфирда биромад 1600 сомон зиёдтар қариб 1700-1800 бори бигем алҳамдулилло ҷамъ кард. ана бо ғайри ӯ то ами вақта бигем бо якчанд сумига партофтан обши ами нав оилама гуфтам бира биги ки картара закрӣ накунанд. обши 3200 сум алҳамдулилло гирифтан. гуфтам бира ака хун мегирӣ чизе мегирӣ. алҳамдулилло бародарои мусалмонмон бародарои тоҷик мара хуб дарк кардан. ма то ҳамун видеора партофтана валлои қасам мегӯм чӣ қадар чида будам ки оли мара чӣ хел қабул мекунанд. шояд гадо буганд, шояд дигар чиз не ки ма барои духтарам гадо ҳам мешавам. барои духтарам тамоми кора мекунам. ғайра дизди ва ғарӣ ҳамаи кора мекунам. чизе меган қабулай не ки алҳамдулилло чӣ да видеои апай гавҳарбону партофтагӣ чӣ да видеои ака ёдгор партофтагӣ гуфти гапо чӣ да видеои худам алҳамдулилло ягон бародар мара гапи паст баланд ягон гапи зиёдтӣ нагуфтагия. фақат дар ҳаққи фарзанди ма дуо кардия. бо мегӯм шукр ҳазорон бор шукр ки мара хуб дарк кардан. мара фаҳмидан ки дар чӣ ҳолатам. хай вазъияти зиндагӣ мара намедонем. ма дар якум видеоам фаҳмондам дар каналам, дар дуюм видеоам фаҳмондам. баъд ростша бугум якчанд блогерига ман номшона намедонам умуман. ма айво хафаам намешавам. видеома роӣ кардам бо якчанд тамошобинем ки ҳамеша мара мепурсанд дар ватсапам роиш кардам блогерода ки ами бобоҷон медия дар ҳамтари ҳолата амира видеоша ай барои Аллоҳ паҳн кунен накардан. рости гап худамам роишон кардам накардан. ма хафа нестам. ма даже мегӯм Аллоҳ ин рӯза дар сари ӯ наёра. ӯ чунам зану фарзанд дорам. ман барои ӯ намехоҳам ин рӯза. ма иншаалло духтари ма аллакай чашмоша кушод аллакай неки оли зомша нагирифтаян. рости гап бигем ма ай Аллоҳ умед дорам ки соз мешава. аввалш ба шифои Аллоҳ баъд азор раҳмат ба беморхонаи коргарои ҳамаи коргарои ай вазифаи болош то поёнаш коргарои беморхонаи ана чӣ меган қараболои шаҳри бохтар. ҳазорон сипос ба ҳамашон ки ҳар чизе ай дастшон оместай барои фарзанди ма кадестай. ҳар чизе ки беморхонаи истиқлоли шаҳри душанбе амни ман миннатдорам. ҳар чизе ай дастш омад кадан. ҳар чизе ки омад гуфти гапо кадан. духтарам соз шида буд. не ки шояд сабаб ами шида боша худи ай душанбе ба Московскира бурданаш ӯ вақти киста боша мега даже говорара ҷумландан мумкин нестай дар сариш киста боша. ҳамун оилам гирифта рай дроз бурдае шояд ки ҳамун сабаб бо ҳамун авҷ гирифта.
якм бораш да безе пуши неки хай шари бохтар да алҳамдулилло бо ина чашмоша кишод агане умуман намекишод чашмоша аи ҳолате ки беморхонаи шаҳри бохтар да фарзанд вақте вазмина ҳеҷ кара дурума намемонам оиламай чӣ хеле фаҳмондам да як сутка як бор медурад 2 дақиқа бор мемонанд суратгирӣ видеокунӣ умуман иҷозат нест падарам ай душанбе хез ба бохтар омад амиқакад намонданаш ман ҳеҷ чиз хафа нестам ман фахр мекунам ки чунин чиёра риоя мекунам яъне ки уҷа да чиш меган назорат ҳаст да беморхона назорат ҳаст беморхонае ки кӯдак касалӣ бошаву касе бихоҳа бидроя уҷа назорат нест маълумай ӯ духтари ма фарзанди ма вазмин ки аст ба ҳамин сабаб намемонанд омадан ман ҳеҷ чиз хафа нестам чунки қоидаи беморхонаам яй ман ай ҳамаш сипосгузорам ки ай дастшон ҳар чизе оместай хосай барои аллоҳ кадесай на барои пул на барои дигарш ҳар чизе оместай ҷонканӣ кадесан ки ҳамин фарзанди ма шифо биёвад 24 соат болои сарашда духтурои бигем ҳамун савод дорану чӣ меган стажи корӣ бисёр доранд анвор нигаҳш доранд назоратчӣ доранд алҳамдулилло ман фахр мекунам дар тоҷикистони мо чунин чиёра назорат мекунанд хай ҳазор ки набоша ҳоли фарзандам соз шидагиам набоша ҳамишам шукр мегӯм ки ба худ омадагӣ ҳамишам ҳазорон бор шукр бародаро баъд ман миннатдорима бо мегӯм ки якай ёдгор саркардӣ то апай гавҳарбону то ҳар як нафаре ки як сомонам агар хайр нака бошанд дар ҳаққи фарзанди ман дуо кардӣ боша ман ай ҳама сипосгузорам ҳатто ай беморхонаи ана чӣ меган қараболои шаҳри бохтар ай ҳаматон аввалин ай аллоҳ худаш ки ҳамаша аллоҳ сабаб мекунад ин нафаре ки сум мепартояд амурам ҳатто аллоҳ сабаб мекунад аввал иҷама ай аллоҳ баъд ай тамоми шумо ки ин рӯз дар бари ман ҳастем мара даркам кардем бо мегӯм ки ман дар фикр будам ки оли чӣ хел қабул мекунам мара гадо меган мара чӣ меган биё хай хосай барои аллоҳ ба аллоҳ месупоремаш кадомиш фарзанд дошта бошам мара дарк мекунад бигзор гадо биган бигзор чизе меган намеган беномусу ман биган не ки ман барои фарзандам ҷон ман метам ман бидонам ки шаванате ҷонта биброри битишу солим шава ку ман ай бари ҷонам мегзарам ба валлоҳ қасам чунки ман чӣ хел дар якум видео фаҳмондам ман фарзанд ман надидам ай пеш хай иҷа бо кӯтоҳ ка бигӯм ки баъзеҳо якум бор мебинанд ва вақте ки ман якум фарзандам 6 моҳа ами хеле шояд зиёдтар ам хеле буд бигем 1 сол 2 моҳ шид ман ами туркия даем кадоми нав мара дидесай хулоса ки фарзанд дигам уже хабар ёфтам ки аллакай ай пеш дуюм фарзанд астай аллоҳ моро дуюм фарзанда насиб кардагиай рости гап ман гуфтам 8-9 моҳ мо чӣ кор мекунем дар тоҷикистон мисол хай хитон медонем ки кор проблемай маош проблемай ма чӣ кор мекунем дар иҷа зани ма студенти коллеҷи тиббӣ мехона расходи калон исо ма чӣ кор мекунем иҷа хестам бо ҳамин ҷои кори пешинам омам туркия ҳамин ҷои кори пешинам гуфтам хай фарзандам шава мерам фарзандам ши дигар коллеҷи занам расходи кӯдако дигар натонистам рафта инам иҷа мондам хай ӯ якум фарзандам бигем черебной шид беҳад расход шид не ки шукри аллоҳ ки соз шид ина дуюм фарзанд ма киста гуфтан аколи тавбат чи дорем як бор тавбат чикем бигем я соз шид бо аму хел шидай аллоҳ ай раи марг гардондаш аллоҳ аввал худаш баъд ба кӯмаки ами бародаро бо ина як борга такрор мекунам ҳазор раҳмат ки ана бигем 3200 сум ҷамъ шид хай медонем ки балнесада расход калон мешава ҳар як дорую сум места ҳар якташ оли ман намедонам ӯ 1 моҳ хоб мерава ӯ чанди хоб рава маҷбурем ак тоқат кунем ман нияти рафтан доштам не ки хай дар якум видео фаҳмондам ба чӣ сабаб натонистестам рафта ман амна авоилак ма гирифтароӣ кардам 3 рӯзда ё 4 рӯзда пони тамом шид ман ҳеҷ вақт намегӯм ки беморхона дар расход тамоми рӯи дунё бира яъни туркия 10 баробари тоҷикистон мисол расход дорад балнесаш салому алайкум раҷаба афият олsun abi evet yedim
ма ай ҳамаи шумо ай якояки шумо ман миннатдорам. Алҳамдулиллоҳ бо мегӯм ки миллати тоҷики ма ҳамаш ғамхорай, чунки падару модаршон ғамхорай, дар оилаи ғамхор ба дунё меянд. ҳамчун як мусалмон хосаи барои Аллоҳ мара даркам кардан. бо мегӯм ки чӣ қадар мара қувватам дод. бо ин аз саҳари рӯз қад фаҳмидам фарзанди ма аллакай чашмоша кишодай. як медони фикр мекунам худованд мара дуюмбора ҷон дода ки ман зинда шидам. не ки бо мегӯм ягон сумам ёрдамам када натонем ку бародаро. ади ақал гапи безе дар ҳамин ҳол нагенам. як дуюмаш як гапи хубам бинависонен. ин ҳамиш ма дар як қувватай бародаро. видео дарози бачид, боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. як борига бо аякай ёдгорчӣ аякай гавҳарбону ман миннатдорам. ай нафароне ки чӣ ёрдам кан чӣ ёрдам накан гапҳои хубам гуфтанд, ай беморхонаи қараболои шаҳри Бохтар, ай ҳаматон ма натаи охир намедонам чӣ хел миннатдорӣ кунам. ма аз замин то осмон ма ҳамаи шумо ай ҳамаи шумо ма миннатдорам. дига амиқа миннатдорӣ ма баён карда метавонам. худованд ҳамата дар ҳар куҷое бошен, нигаҳбон боша. ҳазорон бор шукр ки шумо ҳастен дар барам. боқӣ сарбаланда хона обод бошен. иншоалло духтарам ҳар чизе шид нашид, ман ҳаракат мекунам барои нафарое ки дар фикран ки бобуҷон фарзандиш чӣ шид гуфта дар бари маҳан. ман ҳаракат мекунам видеои нав ба нав фарзандма нишон дам ки дар чӣ ҳолатай, ки шитоби шумо амраи мавори фикр накунем ки фарзанди бобуҷон чӣ шид. ҳазор раҳмат ки дар фикри ман ҳастем. ҳаво канта сардай бугем видео канта проблемаи. худованд нигаҳбонтон боша. бародарои сарбаланди тоҷикам, ай ҳаматон миннатдорам. бо мегӯм фарзандам чашмоша кушод. алҳамдулиллоҳ алҳамдулиллоҳ худоро шукри беандоза. ассалому алайкум раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.